ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12 та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯши арзон аз шаҳри Душанбе ва аз Шахру Нохияхои Тоҷикистон. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар корай. мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суратҳои хона, мошинтона, қатъи маълумотош дар номерои имо ба саби мо роя кунем. мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран ҳастад ки мо бошад навора сар мекунем. То охираш тамошо кунем ва видеонавори моро падлиса кунем. Дар имо ба сабтон марҳамат рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар деҳаи хушманзар, поёни кончи гуфтагӣ аст Заривосток, яъне ки ҷои нағз мега торхонара роҳи асфалт ҳастай. хоб, заминашон 6 сотик замин аст ки 4 дар хона, якта калидор, подвал, ошхона, баняш дар дуруни ҳамин хона ҳастай. ремонти хона ремонти нав аст. термис ҳам қатиш дорад, кондитсионер, яъне ки обсвет ва хона бо гӯшти пухтакати омода шудааст. гирдаш маҳкам, дарахтони мевадиҳанда, обсвет позитсияни, яъне ки пеши хона наздикиша дайриё ҳам ҳастай. Бардорон срочна мефурӯшад мега бо нархи 180 000 сомонӣ. бо савдо ва муомилаи хуб мекунем мега кадоме ки мехарад арзонтар мефурӯшем. Бардорон ба кадоме шумо агар хеле хонаи замине ки лозим бошад марамат, дигар маълумотша аз ҳамин рақамошон гиред. дар ин рақамошон имо ватсап пайваст доранд. марамат фақат одамони харидор муомилаи хуб мекунем срочна. дӯстон, агар шумо мехоҳед хонаи фурӯшӣ, замин, квартира, мошин барои фурӯхтан дошта бошед, дар номери имо ватсап роя кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мемонем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Шоҳмансур гуфтагӣ аст. адреси пураш 7 километр. ҳамихел маълумот аст ки лаби роҳда қарор дорад. духонага квартира аст. дӯстон, дар дуюм ошина қарор дорад. 38 квадрати метр аст. обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, отдельный кондитсионер, яъне ки хухни ҳамаш аст. ремонти хона средний барои зиндаги кардан 100% омода ва тавре ки обсвет ҳамаш пастери аст. лаби роҳ да мега ҷои нағз барои зиндаги кардан 100%. бо нархи 250 000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки боз мегӯяд савдо ва муомилаи хуб мекунем дар назди квартира. кадоме ки мехарад муомила ва 100% дорад. дӯстони азиз, кадометон ки мехаред марамат рақамошон дар поини видео аст. метавонед ки пурра карда дигар маълумотша аз ҳамин номеро гиред. фақат лайк мондана фаромӯш накунед ва силкаи видеонавори моро падлиса кунед. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри ваҳдат гуфтагӣ аст. дар тарафҳои ромид, аз дарвозаи ромид мега то ҳамин замина мега 8-9 километр роҳ аст. мега ҳамиха роҳ мега дар инҷа об аст. фақат оба мега тарафи замин мегзаронӣ. дар ин территория мега хеле ҷои ангурбоғ, хона, ҳамихел чизо ҳам ҳастай. замина мега камтар ҳавор мекунӣ, хоната медозӣ. барои хона кардан ҷои мувофиқ мега 6 сотик замини холӣ аст. бардор ки замини обӣ астай. ҳуҷҷат пудаш ҳамаш аз тарафи заминфурӯш мега чун тайёр карда метиҳанд. бо нархи 33 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз мегӯяд арзон ва муомилаи хуб мекунем. дар ин рақамошам имо васаб пайваст дорад. кадометон мехарид, яъне ки муомила дорад. бардорон фақат одамони харидор да вариантҳои алиши ҳам аст. метавонед вариантҳои худтона пешниҳод кунем, ё ки фақат одамони харидори аниқ, ё ки алиш мекардагӣ беҳуда занг назад мега соҳибшон марамат дигар маълумотша гирем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Шоҳмансур. инам дар 7 километр гуфтагӣ аст. пеши мағозаи Фирӯз дар дом, дар пеши магазини Фирӯз мега қарор дорад. срочна мега мефурӯшем. якхонага квартира аст. дар 4 ошина қарор дорад. 27 квадрати метр ки обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, отопление, кондитсионер ва термис, оби гарму хунукша мегӯяд ҳаст. ремонти миёна средний, ҳамаш қоидавӣ. дар пеши квартира мега мактаб, садик мега дар пеши ҳамин квартира хело наздик мега пеши ҳамин квартира дар бардор хай бо дигар маълумотша мегирем. бо нархи 200 000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки бозам мега муомилаам дорад, яъне ки боз камтар савдо мекунем мега дар назди квартира срочна мега сум дар кора. хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ, яъне ки таъмин аст. камтар ремонташ хай миёнатар бардорон дигар маълумотша мегирем. марамат дигарша занг зада пурсен. агар шумо мехоҳед квартираи фурӯшӣ, замини холӣ ё ки хонаи тайёр ё ки мағоза, мошин дошта бошед барои фурӯхтан, метавонед ки
маълумотои пурраша қатъи суратҳои оригиналаш дар номери имо ё ки WhatsApp рӯй кунем. Мо фурӯш дар реклама ада мемонем дар видеои оянда. хонаи фурӯши назди ҳавлигӣ ҳастад. дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ дар повороти фабрика гуфтагааст пеши мед коллеҷ, яъне ки истиқлол дда, яъне ки истиқлол гуфтагааст. хай бо дигар маълумотша мегирен. заминашон 2 сотиқ замин аст ки 4 дар хона, якта кухни, баня, калидор, ошхона, дегдонхона мехел ҳаста ки хона мега ремонти замонавӣ кардагааст. фақат медори зиндагӣ мекунӣ. гирди хона полни худ маҳкам, дарахтони навниҳолам шудагааст. хона мега оби гарми хунук ҳамаш қоидавӣ, ҷои нағзда барои зиндагӣ кардан ҳамаш адена баня кухниш адени аст ки ремонтша нав кардагааст. бо нархи 200 000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки боз мегад савдо ва муомилаи хуб мекунем дар назди ҳавлии ҳамин хонабардорон, яъне ки фақат барои одамони харидор. рақамошон аст, маромат кадомтон мехаред, дигар маълумот пураша аз ҳамин рақамҳо гирем. фақат одамони харидор дӯстони азиз, яъне ки беҳуда мегад занг назар, лайк мондан ва обранг шуданро фаромӯш накунед. дӯстони азиз, чӣ хонае ки ба шумо лозим аст дар комментари нависед ки чӣ хел хона квартира. албатта мо дар видеои оянда ҷудо карда ба шумо пешкаши мо мекунем, фақат шумо лайка монед. квартира фурӯши навбатӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Фирдавсӣ гуфтагааст, яъне ки пеши текстил рӯпарӯи ресторани Альянс. ҳамихел маълумот аст, хай кадомтон ки нафаҳмидем аз худашон бо занг зада мепурсед. дӯстони азиз, фақат одамони харидорда. якхонага квартира аст бардорон дар якум ошина қарор дорад. 26 квадрати метре ки обсвей дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ мега мефурӯшад, мега бо чизу чораш кади хай бо ани хада мегирем ки бо ҳамаи шароитош мегад соҳибшон. фақат одамони харидор кадомиш ки нафаҳмид хай мега дигар маълумотша мефаҳмед ки фақат одаме ки харидор бошад, яъне ки маълумотша мега хидмат мефаҳмонем. дӯстони азиз, нархаш 180 000 сомонӣ, боз мегад арзон ва муомилаи хубаш дар назди ҳамин мошин, яъне ки хона мекунем, мега фақат ба одамони харидор бошад, аввал бияд бинад, баъд савдо мекунем. якум ошина, якум яъне ки чиз даст бардорон. маромат дигар маълумот пураша аз ҳамин рақамошон гирем. фақат обуна шудан ва лайк кудан дариқ надорем, меҳнатҳои мо барои шумо аст. хонаи фурӯши назди ҳавлигӣ навбатӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ дар пеши мошинбозори навда гуфтагааст, яъне ки мошинбозор, яъне ки ҳаёти нав, яъне ки мошинбозор деҳа, яъне маҳаллаи ҳаёти навда гуфтагааст бардорон. хай дигар маълумотша аз соҳиби хона аниқида мегирен. заминашон 4 сотиқ замин дорад ки 3 дар хона, якта калидор, ошхона, баня, дегдонхона, кухни ҳастай. якага подвали 5 ба 3 мега дорад. подвалаш калон астай, яъне ки хона мега бо ҳамаи шароитош яъне муҳайё астай, медорен зиндагӣ мекунен. бо нархи 200 000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки боз мегад савдо ва муомилаи хуб мекунем дар назди ҳамин хонабардорон. вариантҳои алишам ҳаста. ягон духонага мега аз шаҳри Душанбе боша, мега алишам мекунем, яъне ки болоиш бо маслиҳат мекунем. духонага аз шаҳри Душанбе ё ки ира кадоме ки ҳамин хонаи худшон агар хара сумкати мегад муомила мекунем аз 200 000 сомонӣ, боз муомилаи хубам мекунам бардорон. маълумот хай дигар маълумотша аз ҳамин худашон гирен. ноҳияи рӯдакӣ назди мошинбозор, яъне ки ҳаёти нав гуфтагааст соҳибшон. фақат лайк обуна фаромӯш накунем бардорон. квартираи фурӯши навбатӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Фирдавсӣ гуфтагааст, пушти казинои Саидшоҳ. ҳамихел маълумот аст, дигарша худатон мегирен. якхонага квартира аст бардорон дар 10 ошина қарор дорад. 31 квадрати метр аст. обсвей дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, баня, термис, консер отдельно ҳаст ки новостройка дома мега, яъне ки доми нава мега уже ремонтуш 100% мекардагем, ремонти замонавӣ нашуд. лифт ягон чуфта мумкин лифт дошта бошад бардор, барое ки 10 ошина мумкин лифт дошта бошад, яъне ки нашуд лифт ягон чи гуфтагӣ нест. хай бо аниқ қадам мегирен. бо нархи 240 000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки боз мегад савдо ва муомила мекунем дар назди ҳамин квартира. фақат одамони харидор срочно мега сум даракора. якхонага квартира дар 10 ошина қарор дорад. дигар маълумоти пураша аз ҳамин рақамошон гирем бардорон. маромат шумо агарам хали квартираи фурӯши замин, мағоза, мошин дошта бошем барои фурӯхтан, маълумоти пураша қатъи суратош дар номери имо ба саб рӯй кунем. мо фурӯш дар реклама мемонем дар видеои оянда насиб.
خانه فروشی نزدی حولگی نوبتی است دوستان عزیز قرار دارد در نویای فیض‌آباد نگفتن کجا شده فقط نویای فیض‌آباد فقط معلومات هست خیر دیگه معلومات پورش از خودشون میگیرین زمینشون میگه اوپش میگه 5 سوتک زمین است دو در خونه کردگی تیاره که یک تا کلیدورچه اوپ سویچ هم میگه است درختون میوادیانده بانیا اوشخونه دگدوخونه عدلنی هست رای باز یک دو داره دیگه فوندامنتش هم ریختگی است که خونه یعنی که قدیم پادوالشه پروژکتی یعنی که بالندی داره اگه خوین در اینجا خونه کدا میتونیم میگه سروش نمیگه باز میگه همین خونه را سودا میکنیم 200,000 سومونی نرخش که باز میگه کدوم میکنیم میخرد سودا داره در نزدیک همین خونه میگه سروش نه سوم در کنه بردارم با کدوم شما اگر از نوعی فیض‌آباد همین خونه زمین لازم باشد مرامت رقمشون هست میتونید که در همین رقمشون زنگ زنیم دیگه معلومات پروش گیره فقط آدمون خریدار مرامت زنگ زنه کвартира фурӯшии навбатӣ است دوستان عزیز قرار دارد در شهر دوشانبه در رایون بلخ گفتگی است بردارم خیلی دیگه معلومات شما میگیرین از صاحب کвартира دو خانگاه کвартира است بردارم در 13 اوشونه قرار دارد لیفت دارد 48 کвадрат متر است آب سوی دارد آشخانه حجتخانه حمام تمیز کانسنر یعنی که خالدینیک استرالی ماشینا همه خیلی چیزاش همش هستن قطعی چیز چوراش میگم میفروشیم یعنی که مبل همش قاعدوی با چیز چوراش کرده برادر تخ پاسپورت حجتای کвартира میگه 100% ریمونتی زمانوی جوش هم جای نقد برادرم کدام تو که میخرین خیلی بود دیگه معلومات میگیرین شهر دوشنبه پیش بازار بلخ که رایون هم خیلی معلومات هست خب نرخش 290,000 سومونیه که باز میگه سودا و معامله میکنیم در نزدیک همین کвартира 290,000 سومون باز سودا دارد معامله میکنیم با کدومی که معقول است مرامت رقمش هست میتونید که پورا کدا دیگه معلومات بگیریم کвадратش میگه یعنی که زیادتر میگه قریب 50 کвадрат میگه یعنی که ما 48 کвадрат میگه حساب میکنیم یعنی که زیادتیش کته میگه صاحب شما مرامت معلومات پورا از رقم پایموده فقط لایک و ابونه شده رو فراموش نکنید کвартира فروشی نوبتی است دوستان عزیز قرار دارد در شهر دوشانبه در رایون فردوسی یعنی که پیش جای پارکوفکای کوربون در گفتگی جای نقض است دومی 4 اوشونه است بردارم دو خانگاه کвартира است در دوم اوشونه قرار دارد دومی 4 اوشونه است در یعنی که دومش قرار دارد 51 کвадрат متر است آب سوید میگه پازینی هست اوشخونه بانیا کخنی یعنی که ترمیز عادل است که ریموت زمانوی 91 دوم است یعنی که با همه شرایطش یعنی که ریموت تیار است میذاره فقط زندگی میکنین با نرخ 270,000 سومونی بردارم با سودا یعنی که معامله هم داره در نزدیک کвартира میگه اول ببینید میگه اگر که شما معقول کردین یعنی که باز سودا دارد مرامت رقمشون هست میتونید که از همین رقمشون پورا کدا دیگه معلومات از صاحبشون گیرین خانه فروشی نزدیک حولگی نوبتی است دوستان عزیز قرار دارد در شهر کلوب در دهه گلباغ گفتگی است یعنی که شهر کلوب محله گلباغ هم خیلی معلومات است زمینش رو میگه اوپش میگه 7 سوتک زمین است 3 در خانه یک تا کلیدور آشخانه دگدونخانه علوخانه آشخانه بانیا همش عدل هست که ریمونت زمانوی یعنی که سروش میگه با نرخ ارزون میفروشیم 110,000 سومونیه که دوستان دیگه معلومات پورش با تلفن میگه یعنی که سوداش در نزدیک خانه یعنی که نزدیک سومگیری در بردارونه که شهر کلوب دهه گلباغ دا قرار دارد کدام تو نمیخوای خانه زمینی اگر که خریدنی باشن از شهر کلوب مرامت رقمشون هست میتونید که پورا کدا دیگه معلومات از همین رقمشون گیره بهوده زنگ نزنم میگه فقط آدمانی خریدار ده که مثال وقتی مونم نرود برادرون اگر دوستان شما خیلی خانه فروشی زمینی داشته باشین کвартира یا که زمینی خالی ماشین مغازه گو مال یگان چیزا برای فروختن داشته باشین معلومات پوراش قطعی صورتای اورجینالش در نمره ایمو و واتساپ روی کنیم و در ویدیو آینده فروش ده رکلام ده میمونیم این بود 12 خانه فروشی مو تا ویدیو آینده خدا نگهبانی همه شما تا ویدیو بازدید